ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. чун салом ки кардем ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, мехоҳам ба шумо як хушхабарро бигӯям. пинкоди канали ман омад. хело хурсанд шудам. ба онҳое ки пинкодашонро интизор ҳастанд, ба онҳо ҳам орзу дорам ки тезтар пинкодашон биёяд. рости гап боварӣ надоштам, чунки ин проблемаҳои ютубро худатон медонед ва хело хурсанд шудам. анам имрӯз пинкодамро гирифтам. дӯстони азиз, анакунун мо имрӯз ба шумо як намуд картошка дар духовка тайёр кардам камтар. ҳозир ба шумо нишон медиҳам. дӯстони азиз, аз ҳаматон узр мепурсам ки камтар серкор будам, видео дар канал набуд. анакунун боз ҳавасманд шудам, хело хурсанд шудам. анакунун тез ба шумо наворҳои пухтупаз ва влогҳои беҳтарин видео мекунам. интизор бошед. иншоаллоҳ видеоҳои нағз дар пеш аст. сараввал ман картошкаро хушро тоза кардам, реза карда истодам. дӯстони азиз, чуноне ки дида истодаед дӯстони азиз, ин маҳлулро мо барои картошка тайёр кардем. ин хело бомазза мекунад. дӯстони азиз, ҳозир анакунун картошкаи мо 5 минут ҷӯшид. онро гирифта қоқ мекунем ва пасон камтар хунук шавад. пасон дӯстони азиз, ин маҳлулро ҳамроҳ карда ба духовка мемонем. дар муддати 25 минут дар духовка мепазад. дӯстони азиз,
چنانه که دیده ایستاده اید کارتوشکای ما الکای پخت. من در اینجا مایونز، سمیتانا و کمتر چسناک را سس کردم. خیلی بامزه است. شما میتوانید در خانه های خودتان تیار کنید. به شما اگر ویدیوی ما معقول شده باشد لایک و کامنتاری مانید. از همتان منت دارم.